ҳаматон ба салом алейкум дӯстони азиз. Чақадай шуд ки видео накарда будем дар бораи аэропорти Хуҷанд. Дӯстони азиз, имрӯзина рейс Хуҷанд Питер Санкт Петербург 3910 сомон шудаги нархи билет аз Хуҷанд то Санкт Петербург, яъне ки Питер. Дӯстони азиз, худохоҳ ҳамин чизе ки навигарӣ мешавад ҳатман видео гирифта пешкаши шумоён мегардонем. дӯстон, камтар билет арзонтар буд, анакнун қимат шудааст камтар. Хайр дӯстони азиз, аз шумо дастгирӣ аз мо пешравӣ. барои ҳамин сабаб наворот то охир тамошо кунед. як дӯстонро гусел карда истодем. Парвиз кане ана равиагар вай Питер ба равиаг муту партоан сиёмковия як муту ҳама ман нишон метиям. дӯстони азиз, ҳамин як шумо дастгирӣ кардан гирифтам. худохоҳ нархҳои билета мефаҳмед, ҳатман мепартоем. камтар бошад ҳам пешкаши шумоён мегардонем. чақаде ки навигарӣ шудан гирад пешкаши шумоён мегардонем. ҳамин як аз шумо дастгирӣ кардам ва аз мо пешравӣ рафтан. дӯстони азиз, шумо дар хориҷ зиндагӣ мекунед? агар тӯю марака доред, барои сабти баландсифат ва нархҳои дастрас ба наворбардорони ватанӣ муроҷиат кунед. наворбардори касбӣ Санҷар Медиа имрӯз имконият дорад ки дар шаҳрҳои Санкт Петербург ва Москваи Федератсияи Русия тӯю маракаи шуморо дар сатҳи аврупоӣ бо маблағгузории тоҷикона сабт кунад. фаромӯш накунед, барои оне ки рӯзҳои хурсандӣ дар хотираҳо нақш банданд, онҳо бояд хело хуб наворбардорӣ карда шавад. пас Санҷар Медиа дар хизмат шумо мекунед. роҳат. телефон барои тамос 98 867 94 94 98 858 39 39. тӯю маракаи шумо бо студия Санҷар Медиа боз ҳам зеботар мегузарад. дӯстон, ҳамин гуна шаҳри Хуҷанд обод шудагӣ. нархи билетро як бори дигар гуфта мегузарам. дӯстони азиз, 3910 сомон. як истироҳшам гирем, сни обши мегирем де. ҳа, аэропорт бо якои баром шудем.